Ҳозир доранд як бурук ё як футболкаи тунук. Дар гарданшон овезон ягон марка телефон. Мегӯй компания чият, ба ноз мега Вавилон. Агар ки ту зангирӣ, номероша мегирӣ. Қатиш мешави шинос, қавр мекана халос. Аввалаш ало ало, баъд мемонӣ дар бало. 10 секунда сар мешад, гӯшу майнат кар мешад. Аввал мега лабайҷон, ай ӯ да нест меҳрубон. Дар охири гап мега 3 долларак бигзарон. Ана сар меша ҳаёт, мекуната банкрот. Дар гӯшакот мепара, айшоти ту мечара. Бо духтарои қишлоқӣ дига кай гов меҷӯшанд, ӯҳо амода меган киртаи танг мепӯшанд. Баъзеҳо доранд атлас ба қаври киртаи миллӣ, ё айзону болоя, ё ду бар даридагӣ. Гӯшпоракошон дар гӯш, дар чашмо сирмаву туш, 3 кило шикатура шакидай дар лаву рӯш. Не ки и ҳилаям зур, хушрӯ мешавем ба зур. Бо хокҳои хитоӣ хитона мекунем шикатур. Яке ки авр мехеза, борони сахт мереза. Вой бар ҳоли хушрӯгӣ шикатуро мереза. Гуфтем ҳаматарафа, духтаро нашен хафа, ба ин аҳволи шумо талхаи зангир мекафад. Бори дигар сӯй муборак бошад, домоду арӯси нозанин ва азизони дил. Бори дигар қадами якояки шуморо хайрамарда мегӯем.